бахшида ба 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри Душанбе чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор гардида истодааст. Аз он ҷумла дар боғи Наврӯзгоҳи пойтахт сокинони шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ бахшида ба ин рӯзи фархонда намоиши ҳунарҳои мардумӣ, намоишфурӯши маҳсулотро аз қабили кулчаву нон, анвои шириниҳо, меваю сабзавот ва дигар дастранҷи хешро пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахти азизамон намуданд. Дар тадбири мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён ва намояндагон аз вазорату идораҳои мухталиф аз намоиш дидан намуда ба ҳунару дастовардҳои онҳо баҳои сазоворо доданд. Воқеан истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонида меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшид ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати миллатро таъмин намуд. Истиқлолият барои мо нишони барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳувият, мазҳари идеалу ормонҳои таърихии шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳиби истиқлоли Тоҷикистон мебошад. Бояд гуфт, ки дар базмгоҳ хурду бузург зери садои мусиқӣ мерақсиданду шодӣ мекарданд ва хушҳол аз онанд, ки дар чунин давлати ободу зебо умр ба сар мебаранд. Ҳар як фарди тоҷик имрӯз ифтихор аз он дорад, ки 32 сол қабл аз ин нахустин хиштҳои пойдевори истиқлолияти воқеӣ ва давлатдории миллии худро ниҳода, аз шарофати мустақилият соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон ва суруди миллӣ гардидем. Барномаи фарҳангии ҳунармандон бахшида ба истиқлолияти кишвар то дер боз идома кард.